дар вилояти Суғд ба рушди соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, гирифтани 2-3 ҳосил аз як замин ва ба гардиши кишоварзӣ дар овардани заминҳои аз кишт берун монда таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Бо дастгирӣ ва пуштибониҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пешрафти соҳа тамоми имконот фароҳам гардида, дар ин самт лоиҳа ва барномаҳои давлатӣ амалӣ карда мешавад. Соҳаи боғу токпарварӣ дар вилояти Суғд давоми солҳои охир рушд намуда, ҳаҷми истеҳсоли меваҷот афзун мегардад. деҳқонони вилоят бо истифода аз таҷриба, обу замин, нуриҳои минералӣ ва имконоти мавҷуда барои зиёд намудани майдони боғот ва ҳамзамон баланд бардоштани ҳосилнокии ҷаҳду талош меварзанд, зеро меваҳои шаҳдбори тоҷикистони офтобрӯя бо тамъу лаззати нотакрори худ маъмулу машҳур гардидаву дар хориҷи дуру наздик дӯстдорону харидорони сершумори худро дорад. барои гирифтани ҳосили дилхоҳ боғдорон парвариши ниҳолҳоро тамоми фасли сол ба роҳ монда кӯшиш менамоянд ҳамқадам бо давру замон дар бунёди боғҳои интенсивӣ ва ҳамзамон истифодаи насли нави нуриҳои минералӣ фаъолона ширкат варзанд. фасли баҳори имсола барои боғдорон хело муфид омада, ҳосилбандии хуби дарахтони мевадиҳанда ба мушоҳида мерасад, вале боришоти пайдарҳамии рӯзҳои охир ва нисбатан намнок омадани ҳаво боиси пайдоиши ҳар гуна беморӣ ва зараррасон гардидааст. айни замон дар боғҳои зардолу ки дар мавсими ғӯрабандӣ мо мушоҳида карда истодаем ки аз сабаби боду ҳавои паст омаданаш дар вақти баъди боронгариҳо касали классиспироз хуруҷ меёбад. ин асосан манбаи асосии пайдоиши ин касалӣ аз моҳи феврал оғоз мегардад. пешгирӣ аз ин касалӣ мо бояд препаратҳои маҳлули бардостӣ дар давраи оромӣ 3% ва дар давраи мисол нашунамо 1%, ё ин ки скор, хорус, хом, ҳамин намуди препаратҳо ин фунгисид мебошанд, барои аними касалиҳо пошидан мумкин аст. асосан мо ин препаратҳоро як маротиба истифода барем, агар касалиҳо несту нобуд намегарданд. мо барои ин истифода 2-3 маротиба таи ҳам аз рӯи мисол инструксии худаш мо пошидан лозим. асосан нишонаи ин касалии классиспироз дар мева, дар ғӯра доғ пайдо мешавад. дар вақти доғ пайдо шудан дар барг холхол пайдо мешавад, холхоли сурх. ин аз дар вақти нашунамо ҳамин ҷои холи мисол пайдоиши барг шикоф мешавад, ки ин функсия ҳамин нафаскашии дарахтро вайрон мекунад. яъне дарахт мисол беқувват гашта ҳосилнокис паш мегардад. агар ғӯра мисол доғ пайдо кунад, агар ҳамин доғи пайдо шудагиш дар вақти пухта расидан ин пӯсти сиёҳ пайдо мекунад, ки ин беҳад сифати меваро паст мегардонад, яъне таъсири манфии худро мерасонад ин касалӣ. айни замон мо ҳозира ҳамин шароити ҳамин мана хеле ки ба ҳамагон маълум, мана боронгариҳои пай мисол зиёд шуда истодааст. мо анамин истифодабарии фунгисиду инсектисидро тавсия медиҳам. фунгисид барои мисол анами несту нобуд кардани касалиҳои манелиозу классиспироз, инсектисид бошад барои анамин несту нобуд кардани анами ширинчаю кирми почағавсе, ки он меваро мисол хӯрда ҳосилнокиро паст мегардонад. чӣ хеле мушоҳидаҳо нишон медиҳад вақтҳои охир дар боғоти вилоят бемории манелиоз, кластаспориози дарахтон, касалиҳои бактериалӣ, зараррасони шакарак ва ғайра хело зиёд ба мушоҳида мерасад, ки ин ба ҳосилнокӣ, афзоиши дарахтон ва сифати он таъсири манфӣ мерасонад. филали муассисаи давлати муосиси расмӣ ва химикунонии кишоварзӣ вилоят дар ҳамин шаҳру ноҳияҳо намояндаҳо ҳастанд барои мушоҳидаи зараррасон ва касалиҳои боғу тогзор. баъди боришотҳои пайдарпар тибқи маълумотҳои мутахассисон маълум гарда истодааст, ки ба боғу тогзорҳо зараррасонҳои ширинча ба назар расида истодааст. мо ҳозир тарзи мубориза бар зидди зараррасони ширинча дар боғу тог нишон медиҳем. мо бояд пеш аз коркарди боғ бар зидди ширинча ва ё касалиҳо аввал бояд либоси муҳофизавӣ пӯшида шавад, чунки ин зархимикатҳо ба саломатии инсон зарари калон дорад. дастпӯшак ва респиратор ва барои заҳрдору ба чашм зарари худо нарасониданаш чашмпӯшак ҳам бояд бошад. баъд мо
محلولی 3% تیار میکنیم به 10 لیتر آب 30 گرم به مانند زهرداری کرته یا نورلده و غیره تیار کرده طرز زدن دارو رو نشان میدیم. بعد از باران‌های پی در پی به باغ و تاکزارها کسلی‌های شیرینچه پیدا می‌شود. برای همین ما باید همین مثال همین روز باران بارده باشد، فردا اگر هوا آفتابی شود یا سحری یا بیگاهی باید همین کارکردی خیمیایی را گذرانده شود حتما. бино ба иттилои директори филиали муассисаи давлатии муҳофизати растаниҳо ва химкунонии кишоварзӣ дар вилоят 65 000 гектар майдони боғи дарахтони мевадиҳанда мавҷуд буда, ҳамасола ҷиҳати гирифтани ҳосили хуб тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. аз рӯи мушоҳида ва таҳқиқоти мутахассисон айни замон дар майдони 1160 гектар боғ зараррасонҳо ва 800 гектар бемориҳо ба қайд гирифта шуда, мутаносибан зиёда аз 1000 гектар ва наздик 700 гектари он мавриди коркард қарор гирифтааст. барои пешгирӣ аз паҳншавии он мутахассисон тавсияҳои муфид барои деҳқонон медиҳанд. хоҷигидорон барои пешгирӣ аз ҳамин касалию ҳамин ҳашаротҳо бояд сари вақт бо якҷоягӣ коркардро гузаронанд. агар мисол мӯҳлати ҳамин коркард сари вақт агар ки як хоҷигидор ҳамин боғаш ба коркарда гузаронаду ин ҳамсояш агар якҷоя нагузаронад, агар ин боиси пайдоиш ва несту нобуд карданаш мушкил мегардад. ин ҳашаротҳо ин касалиҳо хуруҷ мегиранд. агар сари вақт ҳамин масоҳати калон ки ҳамин хоҷигидоро 2 3 ё 5 6 хоҷигидоре ки мисол ҳамин масоҳати боғашон дар як ҷо мавҷуд мебошад, агар сари вақт бо як намуди химикат бо як намуди мисол маҳлули кимиёвӣ агар истифода баранд, агар ҳамин несту нобуд кардани ҳамин ҳашаротҳо осон мегардад. ин солҳои охир ин хуруҷи ин касалию ин ҳашаротҳо аз сабаби ки мисол ҳамин як хоҷигидор истифода мебарад, як хоҷигидор истифода намебарад. яъне тавсия дода мешавад ки барои ҳамин хоҷигидорон бо якдигар як намуди мисол химикатро истифода баранд, дафъаи дуюм бо дигар намуди химиката. бино ба андешаи мутахассисони соҳаи ниҳолпарварӣ, фасли тирамоҳу зимистон барои буриши дарахтон ба тартиб даровардани онҳо шудгору яхобмонӣ байни қаторҳо хело ба манфиат мебошад. дар муҳлатҳои муайяншуда анҷом додани тадбири мазкур боиси нашъунамои хуби дарахтон, несту нобуд гаштани ҳар гуна зараррасонҳо, тобоварии дарахтон ба бемориҳои мавсимӣ ва гирифтани ҳосили баланд мусоидат менамояд. якчанд намуд ширинчаҳо мешаванд. таъсири асосӣ мерасондагӣ инҳо ҳамин ки шираи барги растаниҳоро маҳкида бо ин роҳ сатҳи барг вайрон мешавад, то ҳатто то рехтани барг оварда мерасонад. аз ин ҳисоб ҳам сифати ҳосил ҳам ҳосилнокӣ кам мешавад. барои барзидди ин ширинчаҳо мубориза бурдан, аз заҳрдоруҳо истифода бурдан дар кор, аз заҳрдоруҳои каррат бо маҳлули 3%, нурелде бо маҳлули 2% ба 10 литр об 25 грамм истифода баред. дар шароити ноҳияи мо эффекти нағз дода истодааст. мо мутахассисон тавсия медиҳем ки барои истифодаи вай мӯҳлати ё багоҳи барвақт ё бегоҳӣ аз соати 4 то соати 6 ҳамин доруҳоро истифода баранд. ҳангоми офтоб нағз буданд камаш 12-13 соат дору дар танаи растанӣ истад. боду ҳаво нигоҳ накарда кор накунану боду ҳаво вайрон бошаду ба коркарди химиявӣ гузаронанд ва таъсир намешунад, чунки борони баъди омада баъди пошидани дору омадан ва шуштани дору оварда мерасонад. агар ҳамаи корҳои агротехникиро сари вақт аз ҳамин тирамо баъди ҳосилгундорӣ агар деҳқонон байни қатора шудгор када яхоба монда ҳамин мисол пори дарода нуриҳои фосфори калидора агар боғ ба дароран, агар ҳамин касалиҳо аз сабаби бақувва шудани дарахт табиатан кам мегардад. ҳамаи корҳои агротехникӣ якдигариш ба алоқамандӣ зич дорад. мо агар ҳамин корҳое ки дар фасли зимистон агар намегузаронем, фақат танҳо дар вақти нашъунамои дарахтон агар ин корҳо истифода барем, агар ин як қисми мисол пешгирӣ мешавад. агар мо фасли зимистон баям он корҳое ки ман гуфта гузаштам агар ҳамина сари вақт иҷро кунанд, агар ин бе имконияти ҳамин пошидани фунгизиту ҳамин мисол баҳо ҳамин касалиҳо мо бартараф карданамо мумкин.
асоси пайдоиши ҳар гуна бемориҳо дар боғоти вилоят аз риоя нагаштани қоидаҳои агротехникӣ ва ҳамзамон нигоҳубини дурусти онҳо мебошад. мутахассисони соҳа доимо маслиҳатгари деҳқонон буда, коркарди саривақтӣ байни қаторҳо ва ғизову озуқадиҳиро аз самтҳои муҳими ҳимояи дарахтон медонанд. барои гирифтани ҳосили баланди боғу тогзор ва дигар зироатҳо ин риоя намудани ҳамаи қоидаҳои агротехникӣ ба монанди коркарди хок ва даровардани нуриҳои минералию органикӣ мебошад. ба деҳқонони боғдорон тавсия дода мешавад ки тирамоҳ сари вақт шудгори тирамоҳиро босифат гузаронда пеш аз шудгор пораҳои нимпӯсида ё пӯсидаро бояд дароварда шавад. ғайр аз пораҳои органикӣ аз 100 то 150 кг нуриҳои фосфордор ва аз 60 то 90 кг нуриҳои калидорро ба майдони боғ ворид намуда, пас аз он шудгори хушсифат гузаронида агар тирамоҳ ин корҳоро иҷро намоянд, то баҳора ба ҳамин нуриҳои органикӣ ва маъданӣ ворид карда шуда ба ҳолати дастрас табдил ёфта барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ мусоидат менамояд. касалиҳо ва ҳашаротҳои зараррасон яке аз омилҳои асосии пайдошавии онҳо дар тирамоҳ дар сари вақт нагузарондани шудгори тирамоҳӣ ва нагузарондани яхобмонӣ сабаб мешавад. ҳангоми гузарондани яхобмонӣ дар рӯзҳои сарди зимистон сабаб мешавад ки ҳашаротҳои тухмиҳои зараррасонҳо ва барангезандаҳои касалиҳо несту нобуд шавад. боришоти зиёд ва намнокӣ боду ҳаво баробари боғу тогзор таъсири худро ба дигар зироатҳо низ мерасонад. айни замон дар вилояти суғд кишти баҳорӣ ҷараён дошта, ҳамзамон зироату растаниҳои дар фасли тирамоҳ киштшуда нашъунамои хуб доранд. мушоҳидаҳо аз тарафи мутахассисони соҳа собит сохтааст ки дар майдонҳои юнучқа кирми зараррасон пайдо гаштааст. бино ба иттилои масъулини филиали муассисаи давлатии муҳофизати растаниҳо ва химкунонии кишоварзӣ дар вилоят дар майдони 4000 гектар пайдоиши чунин кирм мушоҳида гардида, аллакай коркарди он ба роҳ монда шудааст. аз сабаби дар вақта нагузарони коркардҳои агротехникию химиявӣ зарали калони ҳашароти фитаномус ба бедазор расидааст ки гуфтан мумкин аз дарави ягон хел ҳосил гирифтан мумкин нест. бояд деҳқонони мо донанд ки баъди сабзида баромадани 3-4 ё 5 сантиметр шудани қадди беда ҳашароти фитаномус ба он таъсир мекунад. барои нобуд кардани фитаномус аз маҳлули 3% каррат нурел дек истифода бурдан мумкин. дар вилояти суғд зиёда аз 17000 гектар майдони юнучқа мавҷуд буда, асосан дар заминҳои байниқаторӣ кишту парвариши он ба роҳ монда шудааст. деҳқононе ки бо маслиҳати мутахассисон нигоҳубин ва саривақт обу ғизодиҳӣ онро ба роҳ мондаанд, ҳосили хуб мероёнанд. ҳамисол ҳаво сал пастар омдагишпа кирмои ҳашаротое ки ҳар хела бадани юнучқа часпид, мо ҳамина саривақт пешгирӣ кардем. мо байни 2 ҳафта ва 2 маротиба коркар кардем доруҳое ки нурелу караткати. мана ҳозир худо шукр ҳосилаш нағз ки ҳозир мана қариб дар аба тайёр шуда монд. чӣ тавре дар боло зикраш рафт, обу ғизодиҳӣ ва гузаронидани коркарди кимиёвӣ байни боғоти вилоят боиси коҳиш ёфтани ҳар гуна беморӣ ва зараррасонҳо мегардад. аз ин лиҳоз боғдоронро зарур аст бо тавсия ва роҳнамоиҳои мутахассисони соҳа барои гирифтани ҳосили баланди соли 2025 талош варзанд.